иқтисоди Тоҷикистон. Тоҷикистон яке аз кишварҳои камбизоатарини дунё ба ҳисоб рафта, дар раддабандии ҷаҳонӣ дар байни 186 кишвар мақоми 146-умро ишғол мекунад. Бо даромади солонаи $7.3 миллиард, дар байни кишварҳои шӯравӣ ва дар Осиёи Миёна фақиртарин кишвар ба ҳисоб меравад. тахминан 30% аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон зери сатҳи фақр қарор дорад. манбаи даромади Тоҷикистонро сарватҳои зеризаминӣ, кишоварзӣ, саноатҳои хурд ва маблағҳои интиқолии муҳоҷирони меҳнатӣ ташкил медиҳанд. сарватҳои зеризаминиро нуқра, тилло, уран, ангишт ва ғайраҳо дар бар мегиранд. саноати кишвар асосан аз корхонаҳои хурди коркарди хӯрокворӣ, заводи бузурги алюминий ва иншоотҳои бузурги гидроэнергетикӣ иборат аст. ҷанги шаҳрвандӣ ба инфрасохтори аллакай заифи иқтисодӣ зарари ҷиддӣ расонида сабаби коҳиш ёфтани истеҳсолоти саноатӣ ва кишоварзӣ гардид. дар Тоҷикистон 12 миллион қувваи корӣ мавҷуд буда, аз сабаби набудани имконияти кор беш аз 1 миллион нафар дар хориҷа, махсусан дар Русия кор мекунанд. маблағи интиқолшудаи муҳоҷирони меҳнатӣ тахминан 40% даромади солонаи Тоҷикистонро ташкил мекунад. ба гуфтаи баъзе аз коршиносон, арзиши транзитии маводи мухаддир тахминан 30% даромади солонаи Тоҷикистонро ташкил медиҳад. қарзи давлатии Тоҷикистон ба кишварҳои хориҷа, ки ба 50% даромади солона баробар аст, метавонад мушкилиҳои молиявӣ эҷод кунад. 50% қарзҳои Тоҷикистон ба ҷумҳурии Чин мебошад.